мақомоти вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон равои шаҳрвандон аз дигар минтақаҳои кишвар ба ин вилоят ва ҳамин тавр аз ноҳияҳо ба шаҳри Хоруғро маҳдуд карданд. Ғолиб Ниятбеков, сухангӯи раиси вилояти Бадахшон, рӯзи 26 май дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, чунин тасмим ба хотири пешгирӣ аз сирояти коронавирус гирифта шудааст. Дар пайи паҳн шудани бемории коронавирус дар Тоҷикистон, ҳазорон нафар аз зодагони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба ин минтақа паноҳ бурданд. Ин эҳтимол вуҷуд дорад, ки дар миёни онҳо афроди гирифтор ба коронавирус низ буданд. Як ронандаи такси аз ноҳияи Дарвоз 26 май дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, субҳи имрӯз шуниданд, ки сафар ба берун аз вилоят ва ҳамин тариқ ворид шудан ба он барои муддати номаълум манъ шудааст. дар ҳамин ҳол сокинони бархе аз ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба Радиои Озодӣ гуфтанд, мақомот таи ҳафтаҳои ахир маҳдудиятҳои шадид дар рафтуомад ва риояи ҳатмии фосилаи ҷисмониро ҷорӣ карда, ҳузури сокинонро дар маросимҳое чун ҷаноза маҳдуд карданд. Вилояти Бадахшон аз аввалин минтақаҳои Тоҷикистон аст, ки ба таври расмӣ дар равоҳои шаҳрвандон маҳдудият ҷорӣ мекунад. айни ҳол дар мавриди равоҳои сокинон дар минтақаҳои кишвар як қоидаи умумӣ вуҷуд надорад. масъулони вилояти Суғ гуфтанд, оид ба гаштугузори сокинон ва ё ҳаракати мошинҳо маҳдудият ҷорӣ накарданд, вале дар даромадгоҳи ноҳияҳо аз сӯи кормандони бахши тандурустӣ постгоҳҳо ташкил шудааст. ба қавли чанде аз ҳамсуҳбатон, сокиноне ки аз маҳалли зисташон мехоҳанд ба дигар ноҳия раванд, дар постгоҳ ҳарорати баданашон санҷида мешавад ва ҳамчунин дигар масъалаҳои беҳдоштӣ аз қабили доштани ниқобҳо низ назорат мешавад. носирҷон маъмурзода, сухангӯи раиси вилояти Хатлон, низ рӯзи 26 май ба Радиои Озодӣ гуфт, дар ин минтақа барои равоҳои сокинон маҳдудият ҷорӣ нашудааст. то имрӯз дар Тоҷикистон тибқи омори расмӣ беш аз 3000 нафар ба бемории COVID-19 гирифтор шуданд ва зиёда аз 40 нафар аз ин беморӣ фавтиданд.